салом бинандаи азиз, имрӯз 9 март аст, рӯзи таърихӣ барои мардуми Тоҷикистону Ӯзбекистон, чун билохира Эмомалии Раҳмон Шавкат Мирзиёевро дар Душанбе гарм ба оғӯш гирифт ва ин рӯзро 25 сол мардуми Тоҷикистону Ӯзбекистон интизор буданд. Ду президент ҳангоми мулоқот ва гуфтушунид ба ҳамдигар чӣ гуфтанду чӣ шуниданд баъд аз чанд лаҳзаи дигар. Аниқтараш баъд аз камтар аз 3 соат дар барномаи хабарии радиои Озодӣ хоҳед фаҳмид. Зимнан дар баробари Ӯзбекистону Тоҷикистон зоҳиран муносибати амрико бо Кореяи Шимолӣ низ гармтар мешавад. Чуну чаро ин мавзӯъро ҳамин гуна мо дар барнома барои шумо муфассал шарҳ хоҳем дод. Хуб, яке аз созмонҳои байналмилалии молӣ гуфтааст ки соҳибкорони тоҷик як миқдор аз даромадҳои худро аз андоз пинҳон мекунанд. Онҳо чӣ гуна пинҳонкорӣ мекунанд ва масалан чӣ гуна андоз метавонад ин даромади онҳоро набинад, дар гузориш муфассал шарҳ дода шудааст. Шуморо намедонам, аммо ман эҳсос мекунам баъди ин гузориш ё ин ки андоз дар Тоҷикистон поинтар меравад ё ки вазъи соҳибкорон боз ҳам бадтар хоҳад шуд. Яке аз гузоришҳои дигар ин аст ки баъд аз матолиби радиои Озодӣ кӯпруке дар вилояти Хатлон ки 3 сол баста буд, дубора барқарор гардид. Худатон бубинед, ин 3 сол кӯпрук мавриди баҳс қарор дошт ва 3 моҳ кифоя буд ки баъд аз матлаби озодӣ ин кӯпрук барқарор шавад ва зиндагии мардумро осонтар кунад. Ин гузоришро шумо метавонед дар барномаи мо тамошо кунед. Хуб, шоҳзода Оғохони чорум бо маликаи Британия вохӯрӣ кард, гуфтугӯ дошт, бо аҳли оилааш шинос кард. Тафсилотро мо барои шумо дар барнома намоиш хоҳем дод. Ва оё шумо ягон бор маймунеро дидаед ки сигор мекашад? Агар не, пас барномаи моро тамошо кунед ва хоҳед дид ки чӣ гуна инсон метавонад таъсири бад ба ҷонвар дошта бошад ва ба кадом роҳ метавонад онро бубарад. Баъд аз камтар аз 3 соат дигар ҳамаи шуморо мо дар барномаи хабарии радиои Озодӣ мунтазирем.